дар фасли тирамоҳ ки ҳаво нисбатан сард мешавад, эҳтимолияти авҷ гирифтани бемориҳои сироятӣ мавҷуд мебошад. Аз ин рӯ маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Хуҷанд қарор кард, ки дари марказҳои дилхушӣ дар ҳудуди шаҳр баста шавад, то барои авҷу паҳн шудани бемориҳои сироятӣ сарчашма нагардад, чунки дар ин мавсим хуруҷи бемориҳои зуком монанд илтиҳоби шуш ва роҳи нафас ҳамасола бештар мегардад. Барои пешгирии коронавирус низ ин қарор мусоидат хоҳад кард. мо тасмим гирифтем ки махс он ҷойҳое ки асосан ҷои ҷамъшавии одамон мебошад, бо мақсади пешгирӣ кардан онҳоро муваққатан то ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ боз дорем. яъне ин тасмим ба он хотир буд ки ба ҳамин диска клубҳо асосан на танҳо шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд, аз дигар минтақаҳо, аз дигар ноҳияҳо ва дигар шаҳрҳои вилояти Суғд низ ба ин ҷо меоянд. Аз ин лиҳоз мақсади мо аз он иборат буд ки ҳам шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд ба ин беморӣ сироят наёбанд ва ҳам он шахсоне ки аз дигар шаҳру навоҳии вилоят ба ин ҷо омадаанд сироят наёбанд. аз ин пас сокинони ноҳияҳо дар тӯйхонаҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд тӯи хонадоршавии фарзандони худро, инчунин ҳама гуна маросимҳоро наметавонанд барпо намоянд, зеро вобаста ба ин қарори махсуси сардухтури маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд ба имзо расидааст, ки рақами он 34 мебошад. дар банди дуюме қарор омадааст. бо назардошти маҳдудкунии паҳншавии сироят, гузарондани тӯи домодию арӯсӣ шаҳрвандони дигар шаҳру ноҳияҳо дар тӯйхонаҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд манъ карда шавад. амали гардидани ин кор то ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ ҷараён мегирад. ин ҳам бошад ба он хотир ки паҳн нагаштани бемории сироятӣ берун аз ҳудуди шаҳри Хуҷанд. вақте ки мо дарёфти саривақтиро мекунем, ҳамон замон мо онҷоро безарар мегардонем, ҳамон замон гирду атрофи ин бемориро мегирем. албатта пеши роҳи ин бемориро гирифтан имконпазир мешавад. он бемороне ки ҳозир бемории мавсимӣ мегӯянд, яъне ки илтиҳоби шуши мавсимӣ ё ин ки бемориҳои ба зуком монанд, дар ҳамин вақт, яъне ки дар ҳамин мавсим зиёд мешавад. барои ҳамин барои пешгирӣ кардан мо тамоми чораҳоро бояд ки андешем. ҳадафи асосии қарорҳои мазкур пешгирии коронавирус ва ҳифзи саломатии сокинону аҳолӣ дар маҷмӯъ миллат мебошад, зеро имрӯз мардум новобаста аз тавсияҳои чандкаратаи духтурону эпидемиологҳо дар мавзеъҳои ҷамъиятӣ бениқоб мегарданду тавсияҳоро иҷро намекунанд. ин гуна муносибат боиси сар задани бемориҳои сироятӣ мегардад. тахмина Усмонова, директори маркази эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд, мардумро огоҳ намуда гуфт аз рафтан ба маъракаҳои тӯй ва маросимҳои азо сокинон худдорӣ намоянд, чунки як нафар шахси сироятёфта ба коронавирус боиси паҳн шудани ин беморӣ ба атрофиён мегардад, барои он ки дар баъзе ҳолат ин бемории сироятӣ бенишона мегузарад. новобаста аз он ки мо тамоми чораҳоро андешида истодем, новобаста аз он ки тамоми сохторҳое ки ба ситоди вилоятию шаҳрӣ шомил мебошанд, корҳои фаҳмондадиҳӣ, тарғиботиру ташвиқотиро бурда истоданд, бо вуҷуди ин мо воқиф аз он мешавем ки ҳама рӯза ҳам дар нақлиётҳои мусофиркаш, ҳам дар кӯчаву хиёбонҳо мардум барои пӯшидани ниқоб беэътиноӣ зоҳир карда истоданд, бо вуҷуди оне ки дар хеле ки ман дар боло қайд кардам, эҳтимолияти баланд шудани бемории сироятӣ зиёд аст. дар ҳамин вақту замон хеле ки мана имрӯзам аллакай дида истодед ки сардии ҳаво бисёртар шудааст, эҳтимолияти сар задан зиёд аст. барои ҳамин аз тамоми мардуми шарифи шаҳри Хуҷанд хоҳиш мекунам ки албатта ниқобҳои худро пӯшанд, масофаи иҷтимоиро риоя кунанд, тез дасташонро бо собун шӯянд, аз антисептикҳо истифода баранд ва махсусан тамоми шаҳр, тамоми шаҳрвандон, тамоми сокинон агар мо якдилона кор кунем, агар мо албатта ғолиб ба ин беморӣ меоем. барои он ки дидем ки дар ягон маҳалла тӯй шуд ё ин ки ягон маросими дафн шуд, зарурияти ҳама каса ба он ҷо рафтан ҳозир нест. барои он ки он ҳолатҳои фавте ки мешавад, ё ин ки он маросимҳои тӯй ё ин ки ҷашн маросимҳо мешавад, агар як нафар бошад басанда аст барои дигаронро сироят кардан.
то ҳол ин вируси нав мебошад, то ҳол ба пуррагӣ омӯхта нашудааст. Вирус рӯз аз рӯз мутатсия шудааст, яъне ки ранги худашро, таъсири худашро ба инсон рӯз аз рӯз дигар карда истодааст. аз ин лиҳоз хуб мешуд агар ки на танҳо аз тарафи духтурони оилавӣ, на танҳо аз тарафи раисони маҳаллаҳо, агар худи мардум низ фаъол бошанд баҳри дарёфти чунин бемориҳо. барои пешгирӣ намудани бемории коронавирус ва бемориҳои сироитӣ ки дар фасли тирамоҳ бештар хуруҷ мегирад ва ҷуз аз духтурони оилавӣ ва раисони маҳаллаҳо ҳамчунин худи сокинон бояд саҳм гузоранд. агар дар ягон нафар аз ҳамсоя ва ё хешу ақрабо нишонаҳои зукомро мушоҳида кардед, ҳатман ба телефони бовории 55063 ва ё 55450 занг зада муроҷиат намоед. мутахассисони маркази назорати давлатӣ ва санитарию эпидемиологӣ барои безараргардонии манбаи беморӣ ва муоинаи беморӣ ҳатман чораандешӣ менамоянд. танҳо сокинонро мебояд саривақт ба ин марказ муроҷиат намоянд, зеро масъулиятшиносӣ ва фаъолияти якҷоя натиҷаи хуб дода барои пешгирии беморӣ мусоидат мекунад. гузориши Мафнӯшкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.